фаррух гулмуродов шаҳрванди тоҷиктабори русия моҳи марти соли ҷорӣ барои интихоби арӯс аз русия ба тоҷикистон баргашт. ин ҷавони 24-сола бо умеди тӯи арӯсӣ ба тоҷикистон назди пайвандон омад, вале як рӯз пас аз бозгашташ бо иллати хуруҷи пандемияи коронавирус марзҳо баста шуданд ва парвози тайёраҳо қатъ гардид. ӯ тӯли ин муддат на тӯй кард ва на издивоҷ ва арӯси интихоб кардааш бо пеш омадани нахустин фурсат Фаррухро аз ватанаш ба ватанаш гусел кард. В связи с работой, так как я работаю на государственной основе. вобаста ба кор ман бояд ба ватанам русия баргардам, зеро ман дар ширкати давлатӣ кор мекунам. Дар кони тилло дар мошинҳои худкори зеризаминӣ ронанда ҳастем. маъдани тилло истихроҷ Добываем мекунем. мы руду, из руды перерабатываем золото. пас аз таваққуфи бештар аз 3 моҳа фурудгоҳи душанбе бори аввал рӯзи душанбеи 22 июн пур аз мусофирону гуселкунандагон буд. мисли Фаррух даҳҳо тан шаҳрвандони тоҷиктабори русия пас аз дарёфти иҷозаи расмӣ аз тариқи сомонаи вазорати хориҷаи русия аз зодгоҳ ба ватанашон рахти сафар баста буданд. ин имкон пас аз он иттифоқ афтод ки русия эълон кард шаҳрвандонашро аз тоҷикистон бармегардонад. В течение 2 дней уже было принято. дархости ман дар портали госуслугаи вазорати хориҷа дар тӯли 2 рӯз кор кард шуд ва мо 1 моҳ интизоре кашидем. ман бо сабабҳои оилавӣ 28 феврал ба тоҷикистон омада будам. модарамро бояд ҷарроҳӣ мекардем, баъдан ҳамин хел дар мондем. Надо было операцию делать, а потом я вот так и застрял я её. тақрибан 90% мусофирони шаҳрванди русия дар фурудгоҳи душанбе зодагони тоҷикистон буданд ки бо як парвози чартерӣ ба ватанашон русия бармегаштанд. онҳо мегӯянд чиптаи тайёраро 2 баробар гаронтар аз парвозҳои маъмулӣ харидаанд. теъдоди зиёди дигар шаҳрвандони тоҷиктабори русия низ иҷозаи бозгашт аз тоҷикистон ба ватанашонро дарёфт карданд ва мунтазири дарёфти чипта барои парвозҳои баъдӣ ҳастанд. ман чанд бор талоши баргаштан ба русияро кардам, аммо марзҳо баста ва парвозҳо набуданд. баъдан 20 июн дархост пешниҳод кардем ва моро ба рейси 1 июли душанбе Москав номнавис карданд. охири ҳафтаи гузашта вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон низ эълон кард ки сар аз 25 июн шаҳрвандонашро аз русия ба тоҷикистон бармегардонад. дар ин парвозҳо қабл аз ҳама ба қишрҳои осебпазири шаҳрвандон, пеш аз ҳама беморон, занон бо кӯдакони хурдсол, пиронсолон, донишҷӯён ва нафарони ҳамроҳ, инчунин шахсоне ки бинобар сафари хидматӣ дар русия дармондаанд, бартарӣ дода мешавад. парвозҳо аз шаҳрҳои Москав, Санкт-Петербург, Қазон, Новосибирск ва Екатеринбург ба тоҷикистон сурат мегиранд. мақомот гуфтанд ҳоло маълум нест ки ҳавопаймоҳои Тоҷик Эйр ва Сомон Эйр аз душанбе ба русия холӣ мераванд ё мусофир мебаранд.